дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. рустами эмомалӣ бо матвиенко дар бишкек дидор карданд. дар душанбе ду таҷҳизот барои коркарди лампаҳои симобдор ба истифода дода шуд. мушкилоти камбудии гази моеъ дар навоҳии вилояти суғд. барандаи шоҳҷоизаи фурӯхи субҳи донои китоб аст муайян гардид. тоҷикистонро дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш бори аввал 7 варзишгар муаррифӣ менамоянд. ҳафтаи оянда санаҳои 21-22 ноябри соли равон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари расмӣ ба федератсияи Россия мераванд. дар ин бора сухангӯи президенти ҷумҳурии тоҷикистон Абдуфаттоҳ Шарифзода иттилоъ додааст. мавсуф гуфт зимни ин сафар роҳбари давлат бо президенти федератсияи Русия Владимир Путин ва Михаил Мишустин сарвазири ин кишвар мулоқот хоҳанд кард. хабар медиҳад Азия плюс. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ бо роҳбари шӯрои федератсияи Русия ки ҳамзамон раиси ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба зимма дорад мулоқот карданд. ба гузориши дафтари матбуотии маҷлиси миллии маҷлиси олии кишвар ин дидор дар ҳошияи ҷаласаи шӯро ва ҷаласаи 56-уми пленарии ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри бишкек доир шуд. зимни суҳбат ҷонибҳо аз раванди ҳамкории судманди дуҷониба изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар баробари ин бештар фаъол гардонидани ҳамкории дуҷониба дар самтҳои афзалиятноки тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ муҳим дониста шуд. ҳамчунин бо изҳори қаноатмандӣ аз тавсеяи робитаҳои байнипарлумонӣ ҷонибҳо фаъолияти назарраси комиссия оид ба ҳамкории маҷлиси миллӣ ва шӯрои федератсия инчунин натиҷаҳои татбиқи босамари қарорҳои онро ба хотири манфиатҳои мардуми ду кишвар таъкид карданд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе бо мақсади пешгирии ифлосшавии муҳити зист ва безараргардонии лампаҳои симобдори истифодашуда ду даста таҷҳизот барои коркарди лампаҳои симобдорро ба истифода дод. хабар медиҳад Амид Ховар. таҷҳизот барои бехатар истифода бурдан ва безараргардонии лампаҳои симобдор ки дорои унсури хатарнок ва заҳрнок мебошанд пешбинӣ шудааст. таҷҳизоти нав якчанд афзалияти асосӣ дорад. аз ҷумла коркарди бехатар ва самараноки 350 лампаи симобдорро дар як рӯз таъмин намуда ба муҳити зист партофтани моддаҳои хатарнокро кам менамояд. ҳамзамон таҷҳизоти сайёр имкон медиҳад ки дар объектҳои мухталиф истифода шаванд ки ин дастрасии онро зиёд менамояд. таи як моҳи охир қимати гази моеъ беш аз 15% афзуда. ба ин ҳол хариди он дар шуморе аз нуқтаҳои таъмини сӯзишворӣ дар шаҳру навоҳии кишвар мушкил шудааст. як ҳафта ба ин тараф дар баъзе нуқтаҳои чаканафурӯшии маводи сӯхт дар шаҳру навоҳии вилояти суғд мушкили камбудии гази моеъ ба вуҷуд омадааст. ҳоло дар таблои баъзе аз ширкатҳо ки дар онҳо нархи фурӯши навъҳои гуногуни маводи сӯхт аз ҷумла бензину дизел нишон медиҳанд ҷойи гази моеъ холӣ мондааст ва ё дар баъзе нуқтаҳо навиштаҷоти газ нест насб карданд. роҳбари яке аз таъмингоҳҳои маводи сӯхт дар шаҳри Хуҷанд зимни суҳбат ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт рӯзҳои охир воридоти гази моеъ аз ҷониби ширкатҳои яклуқтфурӯшӣ камтар шудааст. маводи сӯхт аз ҷумла гази моеъро ба нуқтаҳои чаканафурӯшӣ ширкатҳои яклуқтфурӯшӣ дастрас мекунанд. рӯзҳои охир вориднамои гази моеъ сустар шудааст. фурӯши гази моеъ як моҳ ба ин тараф беш аз 15% баланд шуда ҳоло ба 7 сомонию 80 дирам дакка задааст. дар оғози моҳи октябр гази моеъ ҳамагӣ бо нархи 6 сомонию 60 дирам фурӯхта мешуд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. Шукрона Тоҳирӣ, донишҷӯи курси сеюми факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фурӯхи субҳи донои китоб аст гардид. ӯ мегӯяд маҳз ҳамин орзуҳои ширин ва мутолиаи пайваста буд ки рӯи саҳна ҷоизаи пурифтихорро аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтааст. ёдовар мешавем ки дар озмуни имсола қариб 240 000 довталаб иштирок намуда. дар даври ҷамъбастӣ он 121 нафар сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. медиҳад Амид Ховар.
аз санаи 23 то 28 ноябри соли равон дар шаҳри ашқоботи туркманистон чемпионати 14 ҷаҳон оид ба кураш 2023 баргузор мегардад. Иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Бори аввал дар таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш 7 гӯштингири тоҷик иштирок менамоянд. Рақобатҳо аз рӯи 14 вазн, 7 вазн байни мардон ва 7 вазн байни духтарон баргузор мегардад. дар мусобиқа 400 варзишгар аз 57 давлати ҷаҳон иштирок менамоянд. در موج برنامه اطلاعاتی خبر